дар толори мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Бухтар семинар машварате баргузор гардид, ки ба масоили риояи меъёрҳои забони давлатӣ, номгузории миллӣ ва дурустии имлои забони тоҷикӣ бахшида шуд. Ин тадбири омӯзишӣ бо ташаббуси Кумитаи забон ва истилооти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон доир гардида, дар он намояндагони мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳои минтақаи Бухтар, кормандони ташкилоту муассисаҳои давлатӣ ва дигар шахсони масъул иштирок доштанд. Дар оғози ҳамоиш намояндагони Кумитаи забон ва ислоҳот доир ба нақши забони давлатӣ дар рушди ҷомеа ва таҳкими худшиносии миллӣ суханронӣ карданд. қайд гардид, ки забони давлатӣ яке аз рукунҳои асосии давлатдорӣ буда, ҳифз ва рушди он вазифаи ҳар як шаҳрванд ва сохторҳои дахлдор мебошад. ҳамзамон иҷрои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун санади танзимкунанда мавриди таваҷҷӯҳ қарор гирифт. яке аз мавзӯъҳои муҳими семинар масъалаи номгузории миллӣ ва мутобиқсозии он ба арзишҳои фарҳангӣ ва таърихии тоҷикон буд. намояндагони кумита таъкид доштанд, ки номҳои маҳаллаҳо, кӯчаҳо, хиёбонҳо, муассисаву корхонаҳо ва ҳатто номҳои шахсӣ бояд мутобиқ ба анъана ва фарҳанги миллии тоҷикон интихоб шаванд. таъкид гардид, ки дар номгузорӣ истифодаи номҳои ғайримиллӣ ва бегона, ки ба ҳувияти миллӣ созгор нестанд, бояд пешгирӣ карда шавад. дар идомаи чорабинӣ муҳтавои тағйиру иловаҳо ба қоидаҳои имлои забони тоҷикӣ, ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ шудааст, шарҳ дода шуд. мутахассисон зарурати дуруст навиштани номҳои ҷуғрофӣ, истилооти илмӣ ва калимаҳои иқтибосиро баррасӣ намуда, намунаҳои дуруст ва ғалатро нишон доданд. ҳамчунин қайд гардид, ки дар санадҳои расмӣ, эълону рекламаҳо ва маводҳои чопӣ бояд риояи қоидаҳои имло ҳатмӣ бошад. дар қисмати муҳокима иштирокчиён оид ба мушкилоте, ки дар татбиқи меъёрҳои забон ва номгузорӣ рӯбарӯ мешаванд, суолҳо пешниҳод карданд. намояндагони Кумитаи забон ва истилооти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба саволҳо посух дода, роҳҳои дуруст истифода бурдани забони давлатӣ дар ҳуҷҷатгузорӣ, воситаҳои ахбори омма ва корҳои илмиро тавзеҳ доданд. дар фарҷоми семинар ба масъулини мақомоти маҳаллӣ ва ташкилоту муассисаҳо тавсия дода шуд, ки дар фаъолияти худ риояи қатъии меъёрҳои забони давлатиро таъмин намоянд, барои омӯзиши амиқи қоидаҳои имло ва истилооти давлатӣ тадбирҳои иловагӣ андешанд.